Салом алейкум, дуруди бепоён ба тамоми мардуми Тоҷикистону тоҷикзабон. Як-ду видеонавора дар тикток саҳифаам ёфтам. Видеонавори қадим, кай ки дар Россия зиндагӣ мекардам. Мо шаҳрванди Россия ҳам ҳастем. Кай ки дар Россия зиндагӣ мекардем, як воқеаё ки ба мардуми тоҷик дахтлор буд, рӯбарӯ мешидем. Пас ман худам барои худам як видеонавор сабт мекардам ва дар тикток саҳифаам ҷо мекардам, лекин ба мардуман нишон намедодам. Ҳозир гуфтам ки ба ҳамаи шумо як бор нишон дидим ҳамун видеонавора ва дар охири видео мегӯм чӣ гуфтанӣ будам оиди ин гуна наворҳо ва чӣ дахт дорад ин наворҳое ки қадима ба видеонаворҳои ҳозира. Салому алейкум. ҳозир мигратсионная служба рафтем. Як нафари тоҷик очират буд, хулосаву безочират дромадай додвой кадеста ки ма варвақт омада будам ису туда сюда. Одамо гуфтестан ки моем охи варвақт омадагӣ будем. хулоса ҳаме феъли тоҷикиша ҳаме ваҳшионаша нишон додеста да ҳамада ки як ғуломи беақла ақл надора, хотя ҳаме ақличкати бо ӯ эрепера гирифтагиай споридеста паспорт да. ма да ҳамун ҷа будам. ин бора оҷа дидестам охи мардуми худмоя фикр мекунам ки ҷа ранги Тоҷикистон айда ҳаме ягон паспортни стол мерай 10 нафарай ту типа шустира ки через мекунӣ медурӯӣ гап мезанӣ ку инам хеле фаҳмида фикр мекунам медурӯянд бо ҳамун забони каҷалашон кати гап задан наметавона шарманда мекунад ҳамара бо дар пеши ҳамун участкови шарманда меша дар пеши дигар мардуми рус ба мегӯянд ки русҳо дӯст намедоранд мо. охи ту ранги ҳайвони ранги саги якадом дара буромада ақл надорӣ тура ки дӯст дора ин корот кати ха бесох интизор шав ҳамара очиради худат биёя бидро корто ҳал кун. намефаҳмам ин одамоя хеле одамо бисёранд бо ҳамиё имина мегӯянд русҳо ки дуракан зиёд имина ҳамиё бо корошон машавбара ҳал мешава. вале ба ҷоншон. ассалому алейкум. ҳами ғарибӣ дар Россия яъне дар ҳами кӯчаҳо мардуми худмора асоби нами занакоша мебинам ҳами румоли худшонам пӯштагианд бо ҳамун либоси миллӣ катӣ мегарданд ба номи худам қазиқ мешавам ки намедонам чӣ ба зиқ мешавам. падар модарша бисёриш пардохтан омадагия як давлати бегона як давлате ки чихегумта ҳар як шакда миллатчӣ ҳастай. вале ба ҷоношон худо мададгор боша. ин видеонавор кати чӣ гуфтанӣ будам бародаро. акиб ман намегӯм ки як ҳунар аст, гап задан ҳунар нест, як фикри оқилона ҳаст ба фикри ман. лекин дар зиндагии мо нафароне пайдо мешаванд аз ҷониби хеши таборон, аз ҷониби мардуми худат, аз ҷониби дигар нафарон мегӯянд ки ин корро накун, ин корро накун, ин айб аст, ин вай аст, ин чин аст, ин аст, дигар чи аст. хулоса тармазитон мекунанд, меқапандтонанд, роҳи шуморо мегиранд. лекин дар он вақте ки ин кор ягон айбишам надорад, бадишам надорад. бале бадиш бошад, айбиш бошад, ҳатман бояд шумо ки як фикр карда, ақида карда бояд бас кунед. лекин корҳое ҳастанд ки ягон айб надорад, ба ягон кас зарарам намерасонад, метавонед давом додан гиред. лекин аз сабабе ки мардуми мо як хелош ҳастанд, ҳами роҳи моро мегиранд ё ки мегӯянд ки ин гуна чиз накун, гапҳои дашноми безеб мезананд, чиз мекунанд. масалан ман ҳами ду наворе ки тамошо кардед паҳн намекардам. медонистам ки бо ягон сагиш пайдо мешавад, бо ягон одаме пайдо мешавад ки ё ки аз ҷониби хеш таборон пайдо мешаванд ки мегӯянд ки ин гуна корҳо накун, ҳар гап назан. хулоса хеле сол шуда буд ки видео накарда будем, ҳеҷ чиз намекардем то ки бритония омадем. дар бритониям як чанд моҳ, як намедонам 5 моҳ пас аз ҳамун Крокус Сити агар даётон боша, як чанд бор видеонавор кардем оиди мардуми тоҷик. дидем ки хеле тоҷикоро чиз задестанд,
пастбаланд кардестан, гуфтестан, хулоса як бо тарафдорӣ кардем, ки ҳамон ҷодам одамое пайдо шуданд, ки гуфтанд, ки накун видео накун, навор накун, дар кор нестай, ияй уяй, зиндагӣ хитаби, фаҳмидем, роҳи тура мегиранд одамо. Ҳаме ки кам тарак боло меши, роҳта мегиранд. Чӣ гуфтанӣ ҳастам бародаро, шумо ки зан боше, мард боше, фарқиш неста. Ягон ҳунар дошта боше, ягон сухан гуфта тониста боше, ягон чизе ки да дастон миёя намебиёя, ҳамо дар оғалам кор кунед, дар ҳамо қишлоқам, деҳотам кор кунед, ягон ошпазхона, ошхона дошта боше, ё ки ягон пухтупаз кардан тунед, ягон умуман ҳамин ягон илме дошта бошед, илми тамоми илмои дунё, математика, ҷуғрофия, забон ва ғайра ғайра ғайра, як кӯҳзор мерен, кӯҳзора наворгирен. Хулоса ҳар як чизе ки да дастон мебиёя, ҳалол кунедша, навор кунедша, паҳн кунедша бародаро. худо медонад, ки мумкин ки аз 1000 кас 100 кас ё ки як кас видеоҳош ҳам хеле дар дунё паҳн шава, ки як зиндагиша роҳша ёвад. Мефаҳмед бародаро? Масалан, як хел одамо ҳастанд, ба номи худо видеонаворо мекунанд, аз ҳамаи чӣ гову гусалае видеонавор мекунанд. Ман кай ки дар Тоҷикистон будам, хеле зиёд видеонавор доштам, рости гап, аз Тоҷикистон, лекин аз сабабе ки телефонҳоя иваз кардам, ҳар сол телефонҳоя иваз мекардам, бисёриш куршдагия ҳаст, ё ки дар ноутбук доштам, ноутбук жостки дискиш вайрон шуд, хеле асабонӣ шудам, бисёри видеоҳом удалит шудагӣ буд, яъне курд шудагӣ буд, фаҳмиде? Лекин видеоҳои хеле олиҷаноб аст, оиди зиндагӣ дар деҳот, оиди мардуми деҳотӣ, оиди ҳамин гову, бараву, бузу дигар зиндагӣ, мефаҳмед? Ин хеле видеонаворҳо ҳастанд, давлатҳои аврупоӣ, амрикоӣ, ё тамошо мекунанд, 5, 10, 20 миллион одамо тамошо мекунанд, лайкшо мемонанд. Аз ҳамин сабаб одамо пул кор мекунанд, аз ҳамин ҷониби TikTok, YouTube ва ғайра. Мефаҳмед бародаро? Ман аки пулам кор намекунам дар TikTok ва YouTube, дар рости гап, лекин худо насиб карда боша, ҳар як кас як нақша бояд дошта боша, ба фикри ман. Барои ҳамин чӣ гуфтанӣ будам, бародаро, ҳамеша ба худ бовар кунед, ба ҳеҷ кас бовар накунед. Мо ғайри худо дар ин ҷаҳон ёр надорем. Мо ғайри худо дар ду ҷаҳон, яъне ёр надорем. Мефаҳмед бародаро? Ҳам дар ҳамин ҷаҳон, ҳам дар ҷаҳони дигар. Пас ба ғайр аз худо мо ёр надорем бародаро. Мефаҳмед? кӯшиш кунед, ки аз худатон намонед бародаро. Кӯшиш кунед, ки аз кори худатон, аз дасти худатон, аз ақли худатон намонед. Фаҳмидед бародаро? одамое мешаванд, ки дӯстӣ мекунанд бо шумо, одамое мешаванд, ки душманӣ мекунанд ба шумо. Бале, ҳар каса муомилаи хуб кати бояд мо рафтор кунем, лекин бо мо ҳар як кас роҳи зиндагии худро дорем. Мефаҳмед бародаро? мисли як дайро борем, мо бояд роҳи худро ёбем. фаҳмидед? барои ҳамин гуфтам, ки ҳамин навора қадимша нишон додам, гуфтам, ки кош ма пеш вақт ҳамин навора давом додам мегирифтам, мумкин ки як саҳми ма ба мардуми тоҷики Тоҷикистон, як саҳми чӣ гум забонӣ гӯем, як саҳми забонӣ, як саҳми муомилаи хуби, дӯстдории ватан ва дигар бисёртар мешуд. фаҳмидед? ҳозир хам шукри худо ҳамаш хуб аст, як-ду саҳми худро ба мардуми худ, ба ояндаи худ, ин на танҳо барои мардум аст, ин барои худам ҳам ҳаст, барои оилаи худам аст, барои фарзандои худам аст, барои падару модари худам аст, барои хештабонони худам аст. Мефаҳмед? ҳар як кас барои худаш аст. ва худо хоҳад мо давом дода мегирем. ташаккури зиёд ба дастгирии шумо. агар ки шумо подписка надошта бошед, подписка кунед, лайк монед, комментария монед. аз шумо ҳеҷ чиз намегирад бародаро. мо ҳаракат мекунем, ки мардуми тоҷика дар тамоми гӯҷое ки бошем набошем, бо забони русӣ, бо забони англисӣ, бо забони тоҷикӣ, бо дигар гуна забонҳо пеш барем. мефаҳмед бародаро? лекин оқилона дӯстӣ кати, муомилаи хуб кати, равшан кунем роҳи тоҷиконро. чунки ҳар як шаҳрванди тоҷик бояд ин кора кунад бародаро. ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон бояд ватани худро, миллати худро дӯст дорад ва пеш барад. мефаҳмед? реклама кунад бародаро. реклама кунед. фаҳмидед? тоқи тоҷикина афсӯс ки надорам. тоқи чӯстира мепӯшидам, реклама мекардам. як либоси тоҷикия мепӯшидам, реклама мекардам. бародарои
турку узбака бинед либосҳои тоҷикиам мепурсанд, уйғурҳоям либосҳои тоҷикиам мепурсанд, мегӯянд ки аз они мост дар он вақте ки ҳар як тоҷике ки видеонавор мекунад ин гуна либосҳоя бояд пӯшида муаррифӣ кунад маданияти фарҳанги тоҷикро. бубахшед агар ки гапи зиёде зада бошам, лекин гуфтум як фикри ақидаиш ба шумо баён кунам. ташаккури зиёд, бо мо бошед. видеонаворҳо якчандтаи дига видеонавор дар нақша дорем. оиди тоқӣ, оиди дутор, дигар чизҳо, оиди мардумони Тоҷикистон, оиди бадахшониё, оиди суғдиё, оиди бохтариё, оиди дигар бо забони русӣ, тоҷикӣ ҳатман паҳн мекунем. Бо мо бошед, лайк, подписка монед. худо нигаҳбонатон. Ассалому алайкум.